имрӯз чанд паёме бароям аз дӯстон омад ва онҷо мухтасари чандин ҳадисҳо оварда шудааст ва чандаи онро ман ба шумо мехонам ва иншааллоҳ рӯзҳои наздик ҳар яки онҳоро якҷоя бо шумо тафсир мекунем, яъне тафсири ин ҳадисҳоро бо далелҳояш дар шабакаи мо манзури шумо мегардонам. мухтасар: замоне меояд ки занон мойҳояшонро монанди кӯҳони уштур мекунанд. мухтасари Муслим 21-28. замоне меояд ки дар байни мусалмонон занони хонанда ва раққоса зиёд мешавад. Тирмизӣ 22-11. замоне меояд ки мардум мусиқӣ ва олатҳои мусиқиро ҳалол медонанд. Бухорӣ 55-90. замоне меояд ки шароб ошкоро нӯшида шавад ва зинокорӣ ошкор сурат гирад. Бухорӣ 81. замоне меояд ки мардум дар сохтани биноҳои баланд бо ҳам рақобат мекунанд. Бухорӣ 71-21. замоне меояд ки бисёр одамҳо амонатҳоро хиёнат мекунанд. Бухорӣ 64-97-59. замоне меояд ки пайравӣ кардан аз расму оини фарҳанги куффор ривоҷ ёбад, яъне бегонапарастӣ кунанд, идҳои ононро ҷашн гиранд. Бухорӣ 73-19-34-56. замоне меояд ки дар замин қонуни Аллоҳ татбиқ ва амалӣ намешавад. Муснади имом Аҳмад 22-160.